салом ба ҳамаи онҳое ки ин соат гӯш ба қимор моро тамошо доранд. Ин канали Барса ТG аст ва ман Муҳаммад Гаиров ки имрӯз дар бораи бозии Барселона Манчестер Юнайтед дар доираи бозиҳои Лигаи Аврупо хоҳам гуфт ва умедворам то ин дам шумо кайҳо дар канали мо обуна шудаеду фақат ва фақат нашрҳои видеои моро интизоред. Аммо агар обуна нашуда бошед, немедлина ҳамин корро кунед. Албатта ин хоҳиш аст ки мо аз шумо мекунем. Охир канали мо баъд аз гирии шумо сахт ниёз дорад ва боз иловатан зери ин навор як лайки ҷигарӣ монед ки хеле кори хуб мекунед. Мо бошем барои шумо видеои гуфти бачаакҳои крутой гарани омода мекунем ки ҷигаратон об хӯрад. Умедворем мо якдигарро фаҳмидем. Агар фаҳмида бошед, пас рафтем. Дӯстон, сарпарвасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Эрик Тен Хаг, сармураббии Манчестер Юнайтед, қабл аз бозӣ бо Барселона гуфт ки айни ҳол Барселона яке аз бозиҳои хуби худро нишон медиҳад ва бештар тӯбро контрол мекунад. Йохан Кройф гуфта буд ки вақте ки тӯб дар дасти ту аст, ба ту гол намезанам ва Барселона кӯшиш мекунад аз рӯи ин гуфтаҳо амал кунад. Моро хело як бозии мушкиле дар пеш аст. Хавӣ бошад дар навбати худ ба қавли Руссо дипломатична Манчестер Юнайтедро ҳарифи сазовор дониста, Тен Хагро хеле таърифам кард. Ӯ гуфт: Тен Хаг гарчанд дар аввал гуфти мусафедои қишлоқи мо азоби сага кашид, аммо баъдан ҳамааш хуб шуд. Ӯ тавонист ки як дастаи хуб бисозад. Мо кӯшиш мекунем муқобилияти сазоворе нишон диҳем, гуфт сармураббии Барселона. Акнун биёед бинем ки Хави воқеан тавонист ки як бозии сазоворро нишон диҳад ё ин ки не. Барои ин бозии арзанда Хави Тер Штегенро дар дарвоза монда хати маркази дифоъро аз Маркос Алонсо ва Кунде тартиб дода, Араухо ва Албаро ба канорҳо фиристод. Дар миёнаи майдон бошад Педри, Де Йонг ва Кейсе бозӣ карданд. Левандовски, Рафиня ва Гави сегонаи хати ҳуҷуми Барсаро ташкил карданд. Дар дақиқаҳои аввал дастҳо ба қавли ҳамдигарро разведка мекарданд. Барселона истифода аз дастгирии Камп-Ноу нишон медод ки дар ин бозӣ фаворит аст, аммо бо ҳама эҳтиром ба Жирона ва Виларреал, Манчестер Юнайтед таоман сатҳи дигар дорад ва муқобили девғои сурхи англис бозии кушод кардан ба худкушӣ баробар буд. Хави инро хуб мефаҳмид ва дастури бозӣ ин буд ки Де Йонг, Гави ва Кейсе дар ҳолати аксулҳуҷумҳои Манчестер ба кӯмаки хати дифоъ пурра баргарданд. Тағйироти асосии шакли бозӣ ин буд ки Араухо на дар маркази хати дифоъ, балки дар канор бозӣ карда мебоист Решфордро бесилоҳ мекард. То 20 дақиқаи аввали қисми якум ба Араухо ин кор муяссар шуд, аммо Тен Хаг чунин дид кор чуд надорад. Решфордро ба маркази ҳуҷум бурд. Чизи дигаре ки дар кори Хави ба назар расид, ин ба майдон овардани ду ветеран Алба ва Алонсо буд. Воқеан Алонсо солҳои зиёд замоне дар Челси бозӣ карданаш муқобили Манчестер бозӣ кардааст ва шояд Хави ин омилро ба инобат гирифт. Алба бошад маълум ки сари худро дар чунин бозиҳо сафед кардааст. Дар қисмати якуми бозӣ ба ғайр аз чанд зарбаҳои бенатиҷа ва сейфҳои дарозабонҳо, дигар он чизе ки рух дод ин буд ки Педри дар охири қисми якум осеб бардошт ва Серхио Роберто ӯро иваз кард. Аслан ҳамаи чиз дар ин бозӣ дар қисми дуюм рӯй дод. Сараввал Алонсо туби кунҷии партофтаи Рафиняро бо сар вориди дарвозаи Дехея кард. Ин гол дар дақиқаи 5-уми бозӣ рух дод. ҳанӯз ҳайёҳӯи мухлисони Камп-Ноу аз голи задаи Барса тамом нашуда, Решфорд аз худ дарак дод. Голи задаи ӯ ба дақиқаи 53 рост омад. Маркос заду, Маркос ҷавоб гуфт. Бо гузашти 6 дақиқа акнун фиғону норозигии бозам мухлисони Барселона тамом нашуда, туби дуюм вориди дарвозаи Тер Штеген шуд. Дар ин гол низ Решфорд нақш дошт, ҳарчанд ки гузашт ва партоф кардаи ӯ аз канори майдонро Кунде ба дарвозаи худ ворид кард. Ана дар ҳамин вақт Хави фаҳмид ки кор ранги дигар дорад ва бо МЮ айни замон шӯхӣ кардан ба худкушӣ баробар аст. Ӯ оҷилан аз майдон Алонсо, Алба ва Кейсеро гирифта, Кристенсен, Балде ва Фатиро ба майдон овард. Росте ин се нафар ба бозии Барселона чандон ҷони тоза ворид накарданд, ҳарчанд ки ҳуҷумҳои Барселона хавфноктар мешуданд. Аммо голи дуюми Барселонаро бозам Рафиня зад. Дар дақиқаи 76 ӯ шояд як партоф карда буд, аммо ин партоф аз миёнаи пои муҳофизони Манчестер гузашта бидуни ягон монеа вориди дарвозаи Дехея шуд. Акнун дар бозӣ паритет барқарор шуд ва ҳамаи чиз аз коғази тоза оғоз гардид. Дар идома Барселона хеле наздик буд то дар ҳисоб ба пеш барояд, аммо ин шоми мусовӣ буд, зеро ҳардуи ҳарифам барои якдигар сазовор буданд. Охир беҳуда Хави ва Тен Хаг якдигарро ин қадар таъриф накарданд.
агар гӯем ки ин мусовӣ барои Барселона ба мушкилӣ ба даст омад, гӯё чизе нагуфтем. Ин мусовиро Барселона ба азобҳои зори гуфтиҳу гапҳо ба даст овард. Албатта бозии ҷавобӣ дар Олд Траффорд аз ин дида мушкил мешавад. Манчестер ин мавсим дар хонаи худ ба саги девона ё шери жаён баробар аст. Аммо муқобили ҳамаи гуна шеру паланг боз як аслиҳае ҳаст ки метавон онро маҳв кард. Барселона бошад чунин аслиҳаро дорад ва умедворем ки аз он хуб истифода мебарад. Руслан Нигматуллин собиқ дарвозабони мунтахаби Россия гуфтааст ки бисёр хуб мебуд агар Барселона ва Манчестер Юнайтед дар финал бозӣ мекарданд, аммо дигар ин номумкин аст ва ғолиби ин ҷуфт мумкин дар финал бозӣ хоҳад кард. Таҳлили хуб ва бошад ки ғолиби он Барса бошад. Мо на ин ки орзу мекунем, балки боварӣ дорем. Худи хоҳи баъди бозӣ низ Манчестер ва сармураббии онро боз як бори дигар таъриф карда гуфт ки мо муқобили яке аз дастҳои пурқудрати Аврупо бозӣ кардем. Бо эҳтимоли зиёд мо ҳафтаи оянда аз Лигаи Аврупо парем, аммо мо имшаб бозии хеле хуб нишон додем ва ман аз бачаҳо розиам. Гуфти ҳамун гапҳо ё хави фокус мекунад ё дар ҳақиқат аллакай байрақи сафеди мағлубиятро бардоштааст. Аз як ҷониби дигар барои ӯ чӣ лозим ҳамин Лигаи Аврупои ба дигарон нолозим. Дар пеш Эл Класико дар ҷоми Испания ва бозиҳои муҳим барои чемпионӣ истодааст ва чаро ӯ калаи худро ба ҳамин Лигаи Аврупо гаранг кунад ё шояд страховка мекунад. Ба ҳар сурат хотиррасон мекунем ки бозии ҷавобии рӯзи 23 феврал замоне ки мо аз рӯзи артиш истиқбол мегирем дар Олд Траффорд баргузор мешавад. дӯстони хубам, барои имрӯз тамом. Барои ҳамаи онҳое ки чанд дақиқаи вақти қимати худро гирифта моро тамошо карданд, як олам сипос. Обуна шуданро ба канал фаромӯш накунед ва агар ҳам обуна шавиду ҳам таги ин навор як лайк зер кунед. Нур болои нур. Худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.